Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Аллакай шаби 4 ба 5 март турнири калони UFC 285 баргузор мегардад, ки дар он яке аз варзигарони машҳури тоҷик Лоиқ Раҷабов аввалин муҳорибаи худро дар ташкилоти UFC мегузаронад. Рақиби ӯ бошад ҷангвари бебохти аргентинии хатарнок Эстебан Рибович хоҳад шуд. Дар ин навор мо оиди ҷангваро ва бартарии онҳо гап мезанем ва дар охири навор прогнози худро дар ин муҳориба медиҳем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед ва барои меҳнатҳои мо лайкҳои худро дареғ надорен. Мо боша наворро оғоз мекунем. Хабари беҳтарин барои подписчикони канали Паҳлавон. Ҳиҷомаи бепул барои шумо. Агар ки дар вақти дору харидан аз ширкати шифофармо аз номи канали Паҳлавон гап занен, пас шуморо бепул ҳиҷома мекунанд. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфта буд, ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. оғоз мекунем аз як чизи муҳим. ҳар дуи ҷангоҳаро дар зали клиф тамрин мекунанд ва менеҷери ҳар дуяшон Али Абдулазиз аст ва ин маънои онро дорад, ки бешубҳа онҳо тамринҳои якдигарро диданд ва оиди якдигар каме ҳам боша маълумот доранд. барои ҳамин ин муҳорибаи хеле шавқовар мешавад ва биён оғоз мекунем аз ҷангвари аргентинӣ. Эстебан Рибович, варзигари аргентинӣ 26 сола, қад 1,77 см баромад мекунад дар вазни сабук. Рекорди касбии ӯ 11-0 аст. 6 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ва 5 ғалабаи дигар бо тариқи сабмишн. чӣ гуное ки фаҳмиден ӯ ҳамаи ғалабаҳои худро фавран ба даст овардааст. Рибович карьераи касбии худро соли 2015 оғоз кардааст ва ӯ охирон муҳорибаи худро рӯзи 16 августи соли 2022 дар турнири Dana White Contender Series зидди варзигари бритонӣ Томас Паул гузаронида дар якум раунд бо тариқи нокаут ғалаба ба даст оварда бо ташкилоти UFC шартнома бастааст. ҳамчунин Рибович дар карьераи худ нокаути хеле зуд ҳам дорад, ки ҳамагӣ дар 7 сония рақиби худро ба нокаут равон кардааст. Эстебан ҷангвари ҷавон, гурусна ва ҳам дар замин ҳам дар стойка хеле хатарнок аст ва ӯ зарбаҳои хеле вазнин дорад, ки бо як зарба рақибро ба нокаути вазнин равон карда метавонад ва ин муҳориба барои Эстебан Рибович дебют дар ташкилоти UFC хоҳад шуд. Лоиқ Раҷабов, варзигари тоҷики 32 сола, қад 1,75 см баромад мекунад дар вазни сабук. Рекорди касби 16 ғалаба, 4 бох ва 1 ничия. ғалабаҳо: 7 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 5 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 4 ғалабаи дигар бо қарори доваро. бохтҳо: 4 бох бо қарори доваро. чӣ гуна ки фаҳмиден Лоиқ Раҷабов ҷангвари универсал аст, яъне ӯ ҳам дар замин ва ҳам дар стойка хуб меҷангад ва то ин дам ҳоло ягон маротиба ӯ фавран шикаст хӯрдагӣ нест. Раҷабов карьераи касбии худро соли 2012 оғоз кардааст ва ӯ дукарата финалисти ташкилоти PFL аст ва Лоиқ ҳам ба монанди рақиби худ ғалабаи зуд дорад, ки дар ҳамон муҳориба ҳамагӣ дар 27 сония Раҷабов рақиби худ Ахмед Алиевро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода буд. Раҷабов охирон муҳорибаи худро рӯзи 28 январи соли 2022 дар ташкилоти Eagle FC зидди варзигари амрикоӣ Зак Зейн гузаронида дар якум раунд бо тариқи сабмишн ғалаба ба даст оварда буд. ҳозир боша биён оиди таҷриба, тобоварӣ ва бартарии ҷангварон гап мезанем. Эстебан ҷангвари ҷавони хатарнок буда зарбаҳои хеле ва хеле вазнин дорад. ҳамчунин ҷисман ӯ ҷангвари бузург аст. тарафҳои сахтии ӯ албатта ки ин зарбазанӣ аст, аммо дар замин ҳам ӯ хуб аст. ӯ гӯштингир нест, аммо ҷуҷитсои хуб дорад ва худро дар замин хуб ҳимоя мекунад. Лоиқ дар стойка ҷангиданро дӯст медорад, аммо зарбаҳои Лоиқ ба монанди зарбаҳои Рибович вазнин нест ва дар зарбазанӣ Рибович хубтар аст. аз ҳамин хотир дар стойка Рибович бартарӣ дорад. ана дар замин боша ҳамаи кор хеле шавқовар аст. Рибович ҷуҷитсои хуб дорад, аммо греплинги ӯ на он қадар хуб аст ва ӯ гӯштинро одатан барои ҳимоя истифода мебарад. лекин дар баъзе ҳолатҳо вақте ки имкониятро мебинад рақибро бо тариқи усул шикаст медиҳад. ин чизро рекорди ӯ тасдиқ мекунад. ана Лоиқ боша греплинги хеле хуб дорад. ӯ дар муҳориба бо яке аз гӯштингирҳои сахт Рашид Магомедов ин чизро нишон дода буд ва вақте ки корҳои Лоиқ дар стойка хуб намераванд, ӯ гӯштини худро ба кор медарорад. аз ҳамин хотир дар гӯштин Лоиқ бартарӣ дорад.
оиди таҷрибаи ҷангоро боша, албатта ки лоиқ пуртаҷрибатар аст, аммо рибовиш ҷавонтар аст. барои ҳамин инҷо баробар ҳисоб мекунем. ана оиди тобоварӣ гуфта мешуд ки лоиқ бартарӣ дорад. ӯ 2 муҳорибаи 5 раунда гузаронидааст. Эстебан боша ҳатто ягон маротиба 3 раунди пурра ҷангидагӣ нест. аммо фаромӯш намекунем ки Раҷабов ин муҳорибаро дар 1 ҳафта қабул кард ва лагери тамринии пурра гузаштагӣ нест. аз ҳамин хотир тобовариро 50-50 ҳисоб мекунем. акнун мегузарем ба прогнози муҳориба. Эстебан рибои ҷангори хеле хатарнок аст, махсусан дар раундҳои аввал. бале, лоиқро ҳоло ягон кас ба накав равон кардагӣ нест, аммо лоиқ бо чунин зарбазанҳои сахт вохӯрдагӣ набуд. рибои ҷангори ҷавон ва хатарнок аст ва ӯ метавонад ки дар якум раунд лоиқро ба накав равон кунад, агар ки лоиқ дар стойка бо ӯ қувваозмоӣ кунад. лекин ба ҳар ҳол ба фикри мо дар ин муҳориба лоиқ Раҷабов ғолиб мешавад. ҳозир мефаҳмонем ки барои чӣ. одатан бо зарбазанҳо бояд чӣ кор кунӣ? бале, гӯштин мегирӣ. ин чизро Ҳабиб Нурмагомедов дар муҳориба зидди Конор Макгрегор нишон дода буд. чанд рӯз пеш Нурулло Алиев ин чизро дар муҳориба зидди Рафаэл Альвес нишон дод. барои ҳамин бале, бо зарбазанҳо гӯштин мегирӣ то ин ки онҳо хаста шаванд ва зарбаҳои онҳо сустар шавад. аз ҳамин сабаб мо фикр мекунем ки лоиқ аз якум раунд гӯштини худро ба кор медарорад ва дар замин рақибро маҷбур мекунад ки қувваи худро барои ба по бархестан сарф кунад ва вақте ки зарбаҳои рақиб сустар мешавад, дар охири дуюм ё ин ки дар сеюм раунд рақибро фавран шикаст медиҳад. аммо бояд қайд кард ки лоиқ Раҷабов дар аввалҳои раунд дар стойка бояд ки тамоман бо рақиб қувваозмоӣ накунад ва доимо дар ҳаракат бошад, чунки чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, рибович дар стойка хеле ва хеле хатарнок аст ва ӯ любой рақибро ба нокаут равон карда метавонад. прогнози мо ғалабаи лоиқ Раҷабов дар раундҳои охир ё ин ки бо қарори доваро. аммо фаромӯш намекунем ки ин ММА аст ва як зарба метавонад ки муҳорибаро дигаргун кунад. ва боз ин прогноз барои ставка кардан нест. ставка қимор аст, а қимор боша ҳаром аст. прогнози мо танҳо барои маълумот аст. шумо метавонед ки бо прогнози мо розӣ шавед ва метавонед ки розӣ нашавед. барои ин чиз комментария ҳаст ва шумо метавонед ки дар комментария прогнозҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.